Соли сеюм аст, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуравии донандаи беҳтарини асарҳои Пешвои миллат ҷараён дорад. Озмуни мазкур бо ташаббуси Муассисаи давлатии Китобхонаи миллии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда шудааст. Дар озмун асосан донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ ширкат меварзанд. Ҳоло даври аввали озмун ба анҷом расид ва масъулини озмун ба даври ниҳоӣ омода мешаванд. Ба ҳамин хотир дар Китобхонаи миллӣ маҳфили донандаи беҳтарини асарҳои Пешвои миллат таҳти унвони «Мо ба озмун тайёрем» баргузор шуд. Ва агар ба таҷрибаи ҳамон дусола нигоҳ кунем, яъне дар озмун довталабон иштирок мекунанд, ки дар ҳақиқат омодагии бисёр ҷиддӣ диданд. Ҳастанд, ки масалан дониши миёна доранд. Баъзан мутаассифона одамоям пешниҳод мешаванд, ки на он қадар тайёрии омодагии касбӣ дуруст доранд. Дар маҷмӯъ мо гуфта метавонем, ки мақсади баргузор намудани озмун пеш аз ҳама аз худ кардани китобҳои бисёр арзишманди Пешвои миллат. Бинед, ки вақте ки масалан дилхоҳ шахс барои омодагӣ ба ҳамин озмун тамоми китобҳои Пешвои миллат, ки зиёда аз 100 то ҳаст, шиносоӣ пайдо мекунад. Дар ин озмун дар баробари масалан асарҳои масалан Пешвои миллат, инчунин муаллифоне, ки дар бораи худи Пешвои миллат китоб навиштанд, онҳо ҳам дар саволномаҳо дохил карда шуданд. Яъне дар маҷмӯъ мо гуфта метавонем, дар 2 соле, ки ҳамин озмун доир шуд, дар ҳақиқат дар байни ҷомеа як ҳамовозӣ пайдо кард ва чунин озмунҳо пеш аз ҳама барои ҳамон довталабоне, ки иштирокчиёне, ки дар ин озмун иштирок мекунанд, ҷаҳонбинияшона, маърифаташона ва пеш аз ҳама худшиносии худогоҳии миллии онҳоро зиёд мекунад. Ва ҳар қадар ки дар ҷомеа шахсони худшиносу худогоҳ зиёд бошанд, махсусан дар байни ҷавонон, ин ба манфиати ояндаи давлату миллат аст. Маҳфил шароите фароҳам овард, ки довталабон озодона ба суолҳои худ аз доварони солҳои гузашта ҷавоб гирифтанд. Нафароне, ки аъзои ҳакамон буданд дар солҳои қаблӣ, яъне инҳо ҳамон баъзан бархе аз масъалаҳо, бархе аз нофаҳмиҳо, бархе аз камбудиҳое, ки аз ҷониби иштирокдорони озмун буданд, дар ин ҷо баррасӣ мекунанд. Ин як вохӯрии хоса ҳаст ва ҳидояти тамоми иштирокдороне, ки дар ин озмун мехоҳанд иштирок кунанд, аз муҳтавои озмун, аз ҳадафҳои озмун, аз муҳтавои асарҳои Пешвои миллат, аз ҳадафҳои тамоми асарҳои Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бархурдор шаванд. Албатта ин моҳияти бузург дорад, чунки инсонро нафароне, ки дар ин ҷо иштирок мекунанд, боз як ҳидоятгар мешавад, як роҳкушо, як гиреҳкушое барои иштирокдорони озмун аст, ки ман фикр мекунам ин як аҳамияти бузург дорад дар баргузории озмун, иштирок озмун, ки тарси онҳоро, ҳароси онҳоро, яъне он нофаҳмию вижагиҳое, ки дар озмун рух додагӣ аст, аллакай огоҳ мешаванд ва дар озмун бечуну чаро, бе ягон ҳаросият, бе ягон ҳассосият метавонанд иштирок кунанд. Фикр мекунам, ки ин озмуни ҷумҳуриявӣ барои рушди мафкураи инсонии довталабон хеле заминаи хуб мегузорад ва дар баробари ин довталабон метавонанд аз мутолиаи асарҳои Пешвои маҳбуби миллат боз бештар аз худшиносиву худогоҳии миллӣ, ба баланд бардоштани мафкураи худ, ба ҷалб бештар шудан ба андешаи миллӣ, тафаккури миллӣ боз бештар аз худ менамоянд. Ва дар баробари ин озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи асарҳои Пешвои маҳбуби миллат, ки бо мақсади аз худ намудани тамоми фаъолияти давлатдориву давлатсозии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва инчунин барои хоб рушди давлатдории миллии тоҷикон, барои аз рӯзҳои аввали ба симати роҳбари давлат интихоб гардидани президенти маҳбуби кишвар ошноӣ пайдо мекунанд. Ва таи 2 соли охире, ки ин озмун баргузор гардида буд ва ман ҳам ба ҳайси аъзои ҳакамон дар ин озмун иштирок кардам ва хуб дарк намудам, ки имрӯз ҷавонони мо, ҷавонону наврасони мо ба чунин озмунҳо бо як тайёрии пухта мебиёянд ва дар аз худ кардани асарҳои роҳбари давлат, дар аз худ кардани он китобҳое, ки дигар шахсиятҳо дар бораи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон навиштастанд, хоб хеле пухтакорона ба ҳамин озмун, дар ҳамин озмун иштирок мекунанд. Бояд гуфт, ки озмун бо мақсади гиромидошти таърихи пуршарафи халқи тоҷик, омӯзиши амиқ ва ҳамаҷонибаи корҳои наҷиб ва фаъолияти шоистаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи наҷоти давлат ва таҳкими ваҳдати миллӣ, бунёди модели нави давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягонаи Тоҷикистон дар шароити нави таърихӣ, омӯзиши ҳамаҷонибаи мактаби давлатдории Пешвои миллат баргузор мегардад. Ҳамин асарҳои Пешвои миллатро хондан маънои онро дорад, ки шумо ба чанд нави илм дучор мешавед. Масалан, гурӯҳи асарҳое ҳастанд, ки ба забону адабиёти миллӣ ё фарҳанги миллӣ ихтисос доранд. Хуб, асарҳое ҳастанд, ки ба ҷомеашиносӣ ва сиёсат дахл доранд. Бо асарҳое ҳастанд, ки сирф масъалаҳои мардумшиносиро ҳам фаро мегиранд. Баъд масъалаҳое ҳастанд, ки ба анами масъалаҳои давлатдории миллӣ дахл доранд. Яъне ин ҷо диапазон ё ин ки анамин манзараи фарогирифти иттилооти ҳам илмӣ, ҳам фаннӣ ва ҳам тахассусӣ хеле густарда ҳаст. Таҷрибаи 2 соли озмун нишон дод, ки ҳамин озмун бояд такмил ёбад, ба гурӯҳҳо ҷудо шавад. Масалан, он осоре, ки дар он масъалаҳои таърихӣ инъикос ёфтаанд, хуб, гурӯҳи асарҳое, ки ба фарҳанги миллӣ дахл доранд, хуб, гурӯҳи асарҳое, ки ба ҷомеашиносию сиёсат дахл доранд ё ки ба насри иҷтимоӣ. Азбаски ин озмун ҳоло идома мекунад, солҳои дигара ман итминон дорам, ки идома мекунад, ҳамин гуна як ҳамчун падидаи иҷтимоӣ ҳамин озмун мукаммал хоҳад шуд. Назари шахсии банда ҳамин аст, ки анамин баъзе асарҳое ҳастанд, ки ҳам хусусияти таърихӣ доранд, ҳам хусусияти ҷомеашиносию сиёсатӣ. Масалан, ҳамин чеҳраҳои мондагор. Мо медонем, ки ду барориш буд, ду чопи ин асар буд. Яке соли 2016, дар он ҷо 25 нафар бузургмардони анамин адабиёту фарҳангу шахсиятҳои машҳуру маъруфи ҳамин миллат таҷассум ёфтанд. Дар бораи онҳо иттилооти бисёр муҳим чоп шуд ва соли 2023 30 тан шуд, яъне 5 нафар дигар изофа шуд. Ҳамин чеҳраҳои мондагор, ҳамин шакли мукаммалаш, барориши дуюмаш як нав китоби бисёр рӯймизӣ оид ба шахсиятшиносӣ ё персонология ё фардшиносӣ ба шумор меояд. Зеро ки дар ҳамин чеҳраҳои мондагор портретсозии бузургтарин чеҳраҳои маъруфу машҳури миллат ҳаст. Албатта, ки дар шароити сиёсии имрӯза масъалаи миллият, ки дар зарфи 35 соли соҳибистиқлолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки аз ҳама масъалае, ки барои мо бештар афзалияти асосӣ дорад, ин расидан ба худшиносӣ, худогоҳӣ ва боло бардоштани ҳувияти миллӣ аст. Чунки агар миллате, ки дар худ як ҳувияти баланди миллӣ, як ифтихори миллӣ дошта бошад, вай метавонад, ки новобаста аз шароит, новобаста аз фазои фарогири сиёсӣ худро мустаҳкам нигоҳ дошта тавонад. Яъне дар муқобили баррасишавии ҳаракатҳои ҷаҳонишавӣ метавонад истодагарӣ карда тавонад. Албатта, ки барои донишҷӯён, қишри имрӯзаи мо, ки бевосита Пешвои муаззами миллат муҳтарами Раҳмон ба ҷавонон такя мекунад ва мегӯяд, ки ҷавонон ояндаи миллатанд, воқеан ки ин табиӣ аст, ки ҷои ивазкунӣ фаро мерасад ва ҷавонон оҳиста оҳиста яъне ки ҷойгоҳи худро боз дар ҷомеа пайдо мекунанд. Албатта барои ҳар як ҷавон ин афзалият дорад. Ҳамин тавр ба довталабон дар ҷараёни озмун тавсияҳои хос дода шуд. Ҷузъиётҳои муҳимро барои онҳо шарҳ доданд, ки барои омодагии онҳо ба даври ниҳоӣ басо муҳим арзёбӣ мешавад. Бештар такя мекунанд ба асарҳои бунёдии президенти маҳбуби кишвар тоҷикон дар оинаи таърих аз ориён то сомониён, нигоҳе ба таърих ва тамаддуни ориёӣ, уфуқҳои истиқлол, чеҳраҳои мондагор, 10 қадами созанда, умуман тамоми забони миллат, ҳастии миллат, ки хеле асари ҷолиб, ки аз 2 китоб иборат аст. Ва дар баробари ин довталабон таваҷҷӯҳ бештар боз доранд ба ҳамон шахсиятҳое, ки дар бораи роҳбари давлат асарҳо эҷод карданд. Ва хушбахтона ба ҳамин ки мо дар арафаи яке аз ҷашнҳои милливу давлатии худ, ҷашни барои миллати тоҷик хеле муқаддас, 35-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ва ба ифтихори ин ҷашни муқаддас аз ҷониби олимони тоҷик бисёр асарҳои вобаста ба фаъолияти давлатдорӣ ва давлатсозии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон китобҳо таълиф гардиданд. Ва ман фикр мекунам, ки имрӯз дар маҳфили имрӯза ҳам мо ба довталабон тавсия додем, ки он китобҳое, ки ба истиқболи 35-солагии истиқлолият аз ҷониби коршиносон, аз ҷониби олимон, аз ҷониби мутафаккирон таълиф гардиданд, ба ҳаминҳо ҳам бештар таваҷҷӯҳ намоянд ва дар баробари ин таваҷҷӯҳи худро бештар ба ташаббусҳои байналмилалии пешвои маҳбуби миллат ҳам бояд дошта бошанд. Ва ҳамаи мо шумо медонем, ки соли 2024, аниқтараш 24 сентябри соли 2024 президенти маҳбуби кишвар дар Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод кард, ки 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда бояд қабул шавад, бояд як қатъномаи махсус қабул карда шавад. Ва хушбахтона қариб чанд рӯз пеш ин қатънома аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид қабул шуд ва ба мо ба довталабон тавсия додем, ки анами ташаббусҳои роҳбари давлат, ки қариб 10 ташаббуси байналмилалии роҳбари давлат дар самти обу иқлим, дар самти оби тоза, дар самти таҳкими 10-солаи таҳкими байналмилалии сулҳ барои наслҳои оянда пешниҳод шуданд, ба ҳамин чизҳо таваҷҷӯҳ кунанд ва дар озмуне, ки иштирок мекунанд, аз ҷониби ҳакамон ҳамин саволҳо ҳам мешаванд. Ҳамин китоби забони миллат, ҳастии миллат 2 ҷилдае, ки масалан манзури тамоми Тоҷикистон шудааст, ҳамин 2 ҷилда агар дуруст мутолиа шаваду иттилооти он ҳазм шавад ба таври дуруст, ин метавонад, ки як инсонро аз ҳама сиру асрори забони миллӣ, забони тоҷикӣ, таърихи пайдоиши он, давраҳои такомули он ошно кунад. Асари дигаре, ки ба анамин таъриху тамаддуни ориёӣ дахл дорад, о давраҳои худи ҳамин мафҳуми истилоҳи тамаддуни ориёӣ кадом марҳиларо дар бар мегирад, чӣ гуна баҳогузорӣ шудааст, чӣ гуна арзишдоварӣ шудааст ба ин давра, чӣ муборизаҳои мафкуравӣ меравад сари ҳамин истилоҳ, сари ҳамин мафҳум. Зеро ки ҳамин асосу решаи зуҳури ҳамин миллати мо аз ҳамин тамаддуни ориёӣ сарчашма мегирад. Бунёд унҷо, реша унҷо аст, таҳаккурсӣ унҷо аст. Баъдан меояд давраҳои дигар. Масалан, вақте ки дар бораи Исмоили Сомонӣ ҳамчун як асосгузори нахустин давлати миллӣ сухан меравад, унҷо ҳамон 5 сабаб ё омили шикасти давлати Сомониён номбар мешавад. 5 сабаби асосие, ки агар кас хонад, аз худ бикунад, як шахсияти донишманд ба шумор хоҳад омад. Зеро масалан ба ҳамон суоле, ки чаро ин қадар як империяи қудратманд дар таърихи давлатдории миллӣ шикаст хӯрд, ҳамон сабабҳо унҷо маънидор шуданд, шарҳ тавзеҳ ёфтанд. Ки дар масалан уфуқҳои истиқлол, 25 соли истиқлол унҷа бо далелу бо омори зиёд унҷа таҳлил шудааст ва соҳаҳои асосии зиндагии ҷомеаи Тоҷикистонро дар бар мегирад. Ҳам соҳаи иқтисод аст, ҳам соҳаи фарҳанг аст, ҳам соҳаи таълиму тадрис аст. Китоби дигаре дорад дар бораи Наврӯз, дар бораи Мавлоно ва тамаддуни инсонӣ, Имоми Аъзам. Яъне инҷо як агар ҳамин маҷмӯи як феҳрасти асарҳои сарвари давлатро агар кас бо номашон агар шинос шавад, аллакай мефаҳмад, ки инҷо як навъ бузургтарин арзишҳои ҳамин миллат дар он ҷо таҳлил шудаанд. Бояд гуфт, ки дар даври ниҳоии озмун аз ҳар муассиса 3 нафар ғолиби даври аввал ширкат меварзанд. Кормандони китобхонаи миллӣ барои омода кардани ҳуҷҷатҳо ба довталабон тавсияҳои муфид медиҳанд. Кормандони китобхонаи миллӣ барои ҷамъоварӣ намудани ҳуҷҷатҳо ва барои таблиғу ташвиқ намудани асарҳои пешвои миллат дар сомонаи китобхонаи миллӣ, ҳамчунин вохӯриҳои пайҳам дар ҳамон муассисаҳо рафта мегузаронанд, бо онҳо суҳбатҳо мекунанд ва ҷамъоварии ҳуҷҷатҳои онҳоро тариқи ҳам суҳбатҳои телефонӣ ва ҳам тариқи ватсапҳо пайгирӣ мекунем. Бояд як чизро зикр намуд, ки асарҳои пешвои миллат на танҳо дар толори донандаи асарҳои пешвои миллат ҷойгир аст, балки дар медиатекаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, яке аз ганҷинаҳои китобхонаи миллӣ ба шумор меравад, дар он ҷо маҳфуз нигоҳ дошта шудааст. Ҳамчунин зикр намудан ба маврид аст, ки дар мо китобхонаи электронӣ дорем, ки хонандаи муҳтарам метавонад аз он ҷо боргирӣ, яъне ки хонда ва мутолиа намояд. Мо дар ҳамкорӣ бо Институти таърихи Академияи миллии илмҳо ва устодони як зумра устодони муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ 300 саволномаҳои тавсиявӣ омода карда будем ва илова ба низомномаи озмун дастраси довталабони озмун шуда буд ва албатта он саволҳо ҳам бо пешниҳоди аъзони ҳакамот дар имсол бо мукаммалтар шуданд, такмил дода шуданд ва барои дарку фаҳмиши масалан довталабони озмун мувофиқат карда шуданд. Ва ҳоло ки мо дар давраи омодагӣ ба даври ҷамъбастии озмун қарор дорем ва итминони комил дорем, ки ин озмун дар ҳафтаи охири моҳи сентябр дар арафаи иди бо шукӯҳи рӯзи забони давлатӣ, яъне рӯзи забони тоҷикӣ ҷамъбаст мегардад. Ҳамин тавр дар ҷараёни маҳфил аз ҷониби доварони солҳои қаблӣ пешниҳодҳои муфид дода шуд, ки масъулини озмун нақша доранд ин тавсияву пешниҳодҳоро дар солҳои оянда ба роҳ монанд ва қишрҳои дигари ҷомеаро низ ба озмун ҷалб созанд. Пешниҳодҳо зиёданд, вале чун мо аз мисол дар доираи имконият ва шароит зарфиятҳое ки имрӯз барои мо даст додааст, мо кӯшиш мекунем, ки албатта он пешниҳодҳоро дар амал татбиқ карда бошем. Масалан, устод Ҳафиз Раҳмон, мунаққид, адабиётшиноси варзидаи мо, пешниҳод карда буданд, ки ҳамин озмун ба 5 номина ё ки ба 5 соҳа ихтисос дода шавад. Ва дигар пешниҳод буд, ки бояд на танҳо донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ ба сифати довталаби озмун, яъне иштироккунандаи ҳамин озмун бошанд, балки дигар табақаҳои аҳолӣ низ, аз ҷумла хонандаҳои муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, хоб кормандони касбу кору гуногун дар ин озмун ширкат дошта бошанд. Ва албатта ин пешниҳодҳо пешниҳодҳои бисёр хубанд, ба манфиати кор ҳастанд. Шояд дар солҳои баъдӣ албатта инро мо роҳандозӣ мекунем ва имрӯз ки масалан мо дар соли сеюми баргузории ҳамин озмун қарор дорем, аллакай мо низомномае ки масалан таҳияву тасдиқ ба дастраси хоҳишмандони ҳамин озмун карда ҳастем, аллакай ин тасдиқ шудааст. Мо дигар аз ин чорчӯба албатта берун рафта наметавонем ва барои солҳои баъдӣ ба таҳияи низомномаҳои баъдӣ мо кӯшиш мекунем, ки дар доираи имконият ва салоҳиятҳое, ки барои мо фароҳам аст, низомномаи озмуна боз мукаммал сохта бошем. Кормандони китобхонаи миллӣ нақша доранд то рӯзи баргузории озмун ин гуна маҳфилҳоро чандин бори дигар баргузор кунанд, то довталабон тавонанд бештар омода шаванд ва бо маҳорати хосу дониши қавӣ дар даври ниҳоӣ ширкат варзанд.